Line 104. Демас братан ичхеле ками зангириам ба фикрам қин шидая. ранҷом брат ситору меган ки гап сума Ки дайдалхи баланк музикара хулоса майда майда баланк нени байда яки дақади куча дидам духтари хулара ту бурдай дили мара у бурдай ҷони мара ҷодугарим кадиву чортатау додите сара мефорам пирсам хушрӯчаи мата ай ки ҷои да хушрӯгита бӯи ки дар дили ма ҷои ай дигаро ба ҷои очама кунам рӯи бугута ай ки ҷои бугута ай ки ҷои ёкита ай кулоби ёкита ай варзоби ёкита ай дарвози ки иқадар ба нози ёкита ай ғарми ки ситора чагарми ёкита ай ҳисори механда чори чори хулоса дилша ёфтам хушрӯҷата ай ки ҷои дастумдорита бӯи ё духтари гадои мадам мефура арӯз чам боша ба ноз масаж када битона вақти мекашум дароз э духтараки тоҷик девона кади мара э духтараки тоҷик меҷунбони танара э духтараки тоҷик менавози гитара э духтараки тоҷик нанара мехонем амакаса э духтарои тоҷик девона кадин мора э духтарои тоҷик садқа шабан шумора э духтарои тоҷик пешвоз бигирен мора э духтарои тоҷик райли 104 дили дама мекаша э машаву наташа ай қафои ман наша зеби шумо боша саша духтари тоҷик боша исмаву сирмакашай духтари тоҷик боша да хушрӯги девонашай духтари тоҷик баъзеш ҳам гандаву ҳам хубай духтари тоҷик зан шава бигӣ бибариш дубай э зангири ай данғара хона домод мебара зангири ай файзобод меган тараха додод зангири ай ҷиргатол дарди байни қошишхол зангирай душанбеҷон кинои турки рамон зангири ай тошпулоқ мезана табати ёқ метията нони қоқ меги зана гапиш ёқ э духтараки тоҷик девона кади мара э духтараки тоҷик меҷунбони танара э духтараки тоҷик менавози гитара э духтараки тоҷик нанара нара нара мехонем амакаса э духтарои тоҷик девона кадин мора э духтарои тоҷик садқа шабан шумора э духтарои тоҷик пешвоз бигирен мора э духтарои тоҷик райли 104 ранҷом брат ситору меган ки гап Сума.